дар як соли охир 138 ҷавон аз ҳисоби маблағҳои будҷа донишгоҳҳои Тоҷикистонро бо ихтисоси бонкдорӣ ва моливу қарз хатм кардаанд. Ин дар ҳолест ки давоми 2 соли охир беш аз 8000 корманди бонкҳо дар Тоҷикистон аз кор ронда шуда бекор монданд. Ин нукта дар як муҳокимаи парлумонии рӯзи 19 декабр дар маҷлиси намояндагон зикр шуд. Дар ин баҳсҳо масъулони се вазорат маориф, меҳнат ва рушди иқтисод ва савдо ҳузур доштанд. Вақте масъулони ин се ниҳод омори марбут ба фаъолияташонро муаррифӣ карданд, маълум шуд донишгоҳҳои Тоҷикистон аз ҳисоби пулҳои будҷа он мутахассисонеро омода карданд ки бозори кори кишвар ба онҳо ниёз надорад. барои мисол, бинобар маълумоти вазорати илм ва маориф, соли гузашта донишгоҳҳо дар гурӯҳҳои будҷавӣ 214 ҳуқуқшинос ва 306 иқтисоддон омода карданд. Аз ин шумор иқтисоддонҳо 138 нафарашон донишгоҳро бо ихтисоси бонкдорӣ ва моливу қарз хатм намуданд. 138 нафар мутахассиси ҷавон дар ҳоле вориди бозори кор шуданд ки бинобар маълумоти вазорати меҳнат таи 2 соли охир 8000 кормандони бонкҳо аз ҷои кор маҳрум гардиданд. Танҳо як бонки агроинвестбонк 1500 нафар кормандонашро аз кор хориҷ кард. дар идомаи муҳокима маълум шуд ки кишвар дар асл на ба ҳуқуқшиносу иқтисоддон, балки ба мутахассиси хоҷагии об ва духтурону кормандони тиб эҳтиёҷ дорад. Шамсулло яке аз даҳо ҷавони тоҷик аст, ки бо харҷи даҳо ҳазор сомони пули волидонаш ва сарфи 5 соли умр донишгоҳро бо ихтисоси умури бонкӣ хатм кард, аммо муддатҳои дароз натавонист бо ин ихтисос кор пайдо кунад. Шамсулло тасмим гирифт ба Москав рафта ронандаи як соҳибкори рӯз шавад. Лутфия Раҷаб ва раҳбари кумита оид ба илм, маориф, фарҳанг ва сиёсати ҷавонони маҷлиси намояндагон, ки ин муҳокима бо ширкати ӯ баргузор шуд, рӯзи 21 декабр дар суҳбат бо Радиоозодӣ гуфт, дар муҳокимаҳои соати парлумонӣ намояндагони мақомоти дахлдор ширкат доштанд. Як тазоди дигар ин аст, ки дар аксар донишгоҳҳои Тоҷикистон бештар факултаҳои ҳуқуқ ва иқтисод миёни довталабон хушхарид мебошанд. Донишгоҳҳо низ бо назардошти зиёд будани талабот ба ин пешаҳо шумори қабули донишҷӯёнро дар шуъбаҳои шартномавӣ афзоиш доданд, аммо дар ниҳоят аксар ҷавонон бо дипломи ҳуқуқшинос ва иқтисоддон дар бозори кори дохили кишвар ҷои кор пайдо намекунанд.